ами фақат айпай ами видеои пулпарто ёрдам кӯб ё кори хайр кунем, астағфируллоҳ, бояд и гапаи хеле фикро тамоман дар сар набоша ва мақсад кадоме ки дора ами оилара дастгирӣ кунад. Лек мошенникора не, фақат нафаре ки дар ҳақиқатан нуждатса мекунад ко надора аму маблағе ки квартира пулишатия ягон дору шахара. Барои ҳамин бародарҷоно дуруст фаҳмед. Ассалому алайкум ба тамоми ҳамватанони азизам. Акаса созен имрӯз хостам як хабари нав расонам. Ай охиронги видео кадоме ки дарак дора, як оилара хостем дастгирӣ кунем, барои он ки бениҳоят муроҷиат мекарданд, менавистанд дар Инстаграм, менавистанд дар WhatsApp, менавистанд ва гуфтем бетараф набошему, мақсад як оилара дастгирӣ кунем. Дастгирии мо ба воситаи видео дар канал, мақсад муроҷиат ба ҳамватанон мекунем, муроҷиат ба ҳамун нафарое ки мақсад метавонанд дастгирӣ карда. Лек якчанд нафар буданд, рости гап як хел гапҳоро навистанд, мисол овардан онао мошенники Новосибирска, баъд мисол овардан мошенникира ки дар Қазоқистон қапидан, баъд мисол овардан барада тиҷи амрӯи мерафрӯз гапошон гирехт, мақсад ура мисол овардан. Лек и воқеае ки дар канали ма шуд, и тамоман дигар воқеае ба фикрам. Шумо як бор айпара назар кунен, ҳай мардак ниқоб кати, касал хоб, барои чӣ ниқоб пӯшидагиай? Хай ҳамаи шумо медонем ки дар хона самоизоляцияда, самолечения чӣ хеле ки мекунанд бисёриё, то ки дигар аъзои хонагиёт касал нашаванд. Лек дарав фикрои бада переключат мекунанду тамом иё мошенникан, иё фреб мекунанд, ака бохта таи гап да мемонӣ. Хай гуфтам раст ки мошенникан, мебахшӣ, бирав худат хабар гир ҳамо одамора, баъд хабар шаманда бирасон, то ки ҳамиё мошенникан ё ки не. Баъд ман мебахшӣ картаи хидмат гузоштагӣ нестам. Мо ёрдам ба ҳам хел оилаҳо мекунем ки дар ҳақиқатан муҳтоҷи дастгирии мо шумоанд. Ай пушти якчанд мошенник шида, мо чӣ хел бигӯм, чашми мардум аллакай ҳамохали чизора дида, мошенникора дида, дига бовара мумкин намекунанд. Лек ҳама чиза бояд санҷида мо кор кунем, ко ҳам хел нест. Ва ай санҷиш ки ҳаваё гузаштан, мақсад ма ҳама ҷиҳата, ҳама тарафа проверкашон вақте кардам, мақсад дар ҳақиқатан ӯ муҳтоҷанд. Ва вақте ки ман агар картаи хидма мемондум дар уҷа, анаи ҳолат метонистанд бигӯянд ҳамо одамое ки кофтуков кардан, мақсад ё пул кор карданиянд, ё картаи худшона мондан, ё шиносои худшонай. Мебахшӣ дар ютуб касе шиносбозӣ мекунад, лек дар канали ҷавлон шахсан шиносоӣ нестай. Ва чӣ хеле ки боз гуфтем, дар ғарибием, ба чени имкон, ба чене ки метонем дастгирӣ мекунем. Як модари дигаам муроҷиат кардагиай, ду фарзанд дора. Агар тамошо кардеста бошанд ҳамин видеора, ман боварӣ дорам ки тамошо мекунанд, дар комментария шояд менависанд. Ду фарзанд доранд, шавҳаршон ай дунё гузаштагиай, сеюм фарзандшон ҳомила дар шикамшонай. Анаму модари меҳрубон чандум рӯз ай алоқа мекунанд, менависанд. Лек чӣ хел бигӯм, рӯйшод гуфтестам ки натонистестам. Ма чанд оилаҳо менависанд, чанд нафаро менависанд, мо ҳар яктаи ина гуфти рӯсо успиват намекунем дастгирӣ карданда. Ва ма боз мегӯм, агар фонди хайриявӣ ҷавлон мешуд, ҳар яктаи онҳоро ма коригар мегирифтам ба хидмао ва ҳар яктаи онҳода мақсад коригарома равон мекардам, то ки хабар гиранд. Лек бояд мора фаҳмем, ки мо ҳам дар ғарибием, зиндагимон в масле в шоколаде нестай гуфти гапо. Мо ҳам ҷа меҳнат кардестем, ҳаракат кардестем, то ки зиндагимон
камтарак беҳтар шавад. Барои ҳамин иншоаллоҳ худо хоҳад ҳамин кору бори ҳамин бародара ҳамин оилае ки айни ҳол мо ҳамроҳи онҳо мақсад алоқа дем ва мехоҳам ки ҳамин бародар тезтар сеҳат саломат шавад. лек насиб карда боша апаҷон тамошо кардаиста боша модари меҳрубоне ки алоқада биромадан манда иншоаллоҳ баъди ҳамин видео ина ма пешакӣ хабар кардам дигар мавзӯъ ма шумода кушодам ҳамроҳи ҳамун модар ҳам суҳбат мешам. пас шумо бо хутон мебинед кадом нафаре дар калуга боша бародарҷоно овоз бурорен, фақат овоз бурорену рафта айҳоли ҳамун модар бо хабар шавен, бинен, хабар гирен кадомера ки дилаш дур меравад. баъди видео ҳамроҳи онҳо ман иҷозат мепурсам агар номери дастишона монанд мемонем номери дастишона алоқада мебурем ҳамроҳшон ва кадоме ки дасти кӯмак расонданияй ҳатман бародарҷоно дастгирӣ кунем. ман боз мегӯм ин ягон хел конкурс нест, ягон хел қимор нест, ягон хел мошенникӣ нест. агар накунем меган накардам, агар бикунем меган ки ҳамин фақат айпай ҳамин видеои пулпарто ёрдам ку биё кори хайр кунем. астағфируллоҳ, бояд и гапаи хеле фикро тамоман дар сар набоша ва ҳамин ютубда кадом блогер чӣ мавзӯера мекуна ҳамаша сразу як фикр накунем. ҳаст блогере ки тематикаи худша пеш мебарад ва ҳаст блогере ки реально мехоҳад барои кисаи худаш кор кунад. ҳаст блогере ки дар ҳақиқатан мехоҳад дар хизмати халқ бошад. ва боз мегӯм тематикаи канали ма репам ҳастай, пранкам буд, суҳбати озод буд. биёен ба ёд биёрем суҳбати озод дар ҳамин ютуби тоҷик дар канали ки якум пайдо шудагай суҳбати озод. ай ҳама ҷиҳата агар фикр кунем дар канали ма қариб ки тамоми мавзӯам буд дар гузашта. лек айни ҳол карантин да ғалтидагем насиб иншоаллоҳ баъди 8-9 гуфтестиян ай карантин мо мебуроем насиб када боша ва мавзӯъ васеъ мешаванд. лек айни ҳол дар ҳамин хонаем ҳай худованд ҳамихе туғрӣ кардагие ки дар ҳамин хона мо бемавзӯъ намемонем. айни ҳол ин ҳамин мавзӯъ кати мо сар кор кардаистем ва фикр мекунам ки яке ай беҳтарин мавзӯъе. дар комментария бо фикротона нависен. як каса мақсад дасти ёрӣ мерасонӣ, муроҷиат ба халқ мекунӣ, мақсад кадоме ки дора ҳамин оилара дастгирӣ куна. лек мошенникора не, фақат нафаре ки дар ҳақиқатан нуждатса мекуна ко надора ҳамун маблағе ки квартира пулишатия ягон дору шахара. барои ҳамин бародарҷоно дуруст фаҳмен ва випускҳои нав ба нава интизор шавен. боз дар комментария подписчикои ашадии ма, подписчикое ки аяму солои пешам бигем ҳамроҳи ман, лек ба фикрам ки ухали подписчик намедонам ози шояд кам мондагиай. бисёриш мумкин номерошон алиш кардагианд, тоҷикистон рафтагианд, дигар ютуб намедуранд, мумкин мондагӣ бошанд. барои ҳамин дар комментария фикротона нависен. боз дар чӣ мавзӯъ мехоҳен шумо дар ҳамин канал видеонавор бинед. метонам стрим сартем. стрим кадоме агар дона маъноша шумо уже фаҳмидестем ман дар бораи чӣ мехоҳам видео кунам. дар чӣ мавзӯъ шумо мехоҳед ман стрим сартем. идея ҳаст якчандта дар видео наметонам бугум, барое ки ягон кас метавона схават куна идеяра ва худаш пеш бара. барои ҳамин интизор шавен. иншоаллоҳ мавзӯи диққатҷалбкунанда, мавзӯе ки ба одам ягон фоида бирасонад. хуб, ва метавонам лайфхакҳои полезни, лайфхакҳои фоидарасон барои ҳар як инсон сабт карда дар канали Ҷавлон Партом.
барои ҳамин чӣ гуфтанем дар охир, дар паноҳи Аллоҳ бошен, сиҳати сарбаланд бошен, дар ҳаққтон дуо мекунем ки худованд ҳама вақт ҳамин мардуми тоҷик, мардуми мусалмон сиҳати сарбаланд бошанд. То выпускҳои нав ба нав дар канали Ҷавлон. Лайку подписатсияро фаромӯш накунед.